اینا بچه‌ها سامسونگ گالاکسی A56 256 оперативка ҳаштай нархаш арзон адин 256 оперативка ҳаштай нархаш 3300 сомон дин на A56 256 оперативка ҳаш 3300 сом телефон 1 соат истифода бурдаган дин телефон састани зурай навай тозакай бачҳо кадонтон Redmi дорин Honor дорин Tecno дорин ина биёин телефонои беҳутон чанд соми арзиши дошта боша ман ҳисобш мекунам болои штумети ина хе телефони 56 ҳама гирӣ мера ина бачҳо маҳрамат 3300 сомон ҳамира пачкаша дорем пачкаш 4500 бача ина маҳрамат просто як рӯз ду рӯз истифода бурдагеда ина пачка адресему сентери қирған бозори фаровон декони 84 телефон 1 соат 2 соат истифода бурдаге 256 памятчи оперативка ҳаша ина бачҳо биёин маҳрамат бигирем бирин 3300 сомон телефони кана ҳам дошта боша қабул мекунам бача ина маҳрамат адресему сентери қирған бозори фаровон декони 84 доставка бепулай маҳрамат